раиси вилояти Хатлон Давлатали Саид дар заминаи дастуру супоришҳои роҳбарияти ҳукумати мамлакат ҷиҳати вусъат бахшидани корҳои ободониву созандагӣ дар бахшҳои саноату кишоварзӣ ба ноҳияи Ёвон сафари корӣ доштанд. Асноди сафари кории раиси вилоят бо фаъолияти корхонаҳои саноатӣ, гармхонаҳо ва истифодаи самараноки обу замин, кишти пунбадона, парвариши дигар навъҳои зироатҳо аз ҷумла пиёзу картошка боздид намуданд. Нахуст аз хоҷагии деҳқонии Лолахон дидан карда ба кору фаъолияти ин хоҷагӣ аз наздик ошноӣ пайдо намуданд. Дар хоҷагии мазкур баҳри ба даст овардани ҳосили фаровон аз зироати кишшуда тадбирҳои мушаххас андешида мешавад. Масоҳати умумии замини хоҷагии деҳқонии Лолахон 4 гектарро фарогир буда, дар қидаҳои алоҳида кишти пунба, картошкаву пиёз ва дигар намуди зироатҳо мавриди парвариш қарор дорад. Раиси вилоят зимни боздид бо хоҷагидорон суҳбат ороста ҷиҳати истифодаи пурсамари замин ва бардоштани 2-3 ҳосил аз ҳар як қитъа замин ба саҳмдорони ин хоҷагӣ дастуру тавсияҳо пешниҳод намуданд. Дар ин рӯз роҳбарияти вилояти Хатлон ва ҳайати меҳмонон ҳамчунин аз хоҷагии деҳқонии Алиҷон аз ҷамоати деҳоти Чоргул боздид намуданд. Аслан саҳмдорони ин хоҷагӣ ба парвариши бодиринг машғуланд ва дар истеҳсоли ин сабзавот таҷрибаи хуб доранд. Роҳбарияти хоҷагӣ дар майдони 2 гектар фаъолияти 7 гармхонаҳоро ба роҳ монда, ҳамасола аз ҳисоби парвариши бодиринг манфиати хуб ба даст меоранд. риояи ҳомилҳои фаровонҳосилӣ, агротехникаи парвариши ин зироат, обу ғизодиҳии мӯътадил ва меҳнати аҳлона имкон додааст ки зироати кишшуда нашъунамои хуб дорад. раиси вилоят ба роҳбарияти хоҷагӣ дар самти парвариши бодиринг, истифодаи гармхонаҳо ва гирифтани 3-4 ҳосил, истеҳсоли зироати ба бозор ҷавобгӯ, риояи агротехникаи коркарди замин дастуру супоришҳои мушаххас доданд. дар хоҷагӣ дар баробари гармхонаҳо боз кишти пиёз дар майдони 1,5 гектар ба роҳ монда шудааст, ки айни замон нашъунамои хуб дорад. хоҷагидорон мақсад доранд, ки ин мавсим ҳосили хуби ин зироатҳоро ба даст оварда дастархони истеъмолии мардуми вилоятро бо сабзавоти барвақтӣ таъмин намоянд. раиси вилояти Хатлон Давлатали Саид дар идомаи сафари корӣ ба ноҳияи Ёвон ҳамчунин аз рафти корҳои сохтумонии Хуаҷиян Ғайюр Индастриал дидан намуданд. иттилоъ дода шуд, ки тибқи лоиҳа коргоҳи мазкур иқтидори истеҳсолии 3 миллион метри квадратӣ Армстронгро дар як сол доро буда, барои 35 ҷойи кории доимӣ пешбинӣ гардидааст. айни замон омодагӣ барои оғози корҳои сохтумонӣ дар иншооти мазкур идома дошта, аз нимаи дуюми моҳи апрели соли ҷорӣ бо ҷалби мутахассисони чинӣ кор шурӯъ мегардад. корхонаи истеҳсолии варақаҳои гаҷии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Хуаҷиян Ғайюр Индастриал дар майдони 5,2 гектар бунёд шуда, иқтидори истеҳсолии он дар як шабонарӯз 10,000 ва дар як сол 2,5 миллион адад гаҷкардон мебошад. дар корхона зиёда аз 200 нафар мутахассисону коргарон бо ҷойи кори доимӣ таъмин гардидаанд. лозим ба зикр аст, ки бо шарофати соҳибистиқлолии кишвар сол то сол шумораи корхонаҳои саноатии истеҳсолкунандаи маҳсулоти гуногуни воридот-ивазкунанда афзоиш меёбад. дар идомаи сафари корӣ раиси вилоят ҳамчунин аз рафти корҳои сохтумонӣ дар 2 хати нави истеҳсолӣ, коргоҳи истеҳсолии гаҷкардон ва истеҳсоли блокҳои гаҷини ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Файзи Гаҷ дидан намуданд. чуноне иттилоъ дода шуд, лоиҳаи коргоҳи истеҳсолӣ гаҷкардон иқтидори истеҳсоли 1 миллион метри кубик гаҷкардонашро дар як сол доро буда, барои 35 ҷойи кории доимӣ пешбинӣ гардидааст. коргоҳи мазкур тибқи лоиҳа дар як сол иқтидори истеҳсоли 120,000 дона блокҳои гаҷиро соҳиб аст ва барои 10 ҷойи кории доимӣ пешбинӣ гардидааст. хати нави истеҳсолӣ дар ин коргоҳ ба маблағи 3 миллион сомонӣ бунёд карда мешавад. зимни боздид ва шиносоӣ бо вазъи татбиқи лоиҳаҳо ва раванди бунёдкориҳо раиси вилоят ба масъулон ҷиҳати бунёди босифати коргоҳҳои истеҳсолӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот дастури супоришҳои мушаххас пешниҳод намуданд.